нархи патент барои муҳоҷирон дар Русия гарон мешавад. Мақомоти қатор минтақаҳои Русия аз боло рафтани нархи патент барои муҳоҷирони меҳнатӣ аз оғози соли 2026 хабар доданд. Ба иттилои расонаҳои русӣ аз ҷумла дар вилояти Новосибирск нархи иҷозаи кор 11% боло рафта аз соли 2026 ба 10860 рубл мерасад. Дар ҳоли ҳозир арзиши он 7910 рубл аст. Дар Санкт-Петербург ва вилояти Ленинград низ аз 1 январ пардохти моҳонаи патент аз 6000 рубл ба 8000 рубл боло меравад. Дар вилояти Иркутск муҳоҷирон аз соли нав 12231 рубл пардохт хоҳанд кард, ки ҳоло 10900 рубл аст. Дар Камчатка нархи патент аз 9027 рубл то 13776 рубл зиёд мешавад. Дар вилояти Свердловск бошад аз соли нав нархи патент 9500 рубл муқаррар мегардад, ки 2000 рубл бештар аз нархи кунунӣ аст. Аксари муҳоҷирони тоҷик дар Русия тариқи патент фаъолият доранд ва пайваста аз нархи баланди он шикоят мекунанд. Моҳи гузашта президенти Русия дар мулоқоташ бо сарони ҳизбҳои думаи давлатӣ масъалаи бекор кардани патент ва тариқи саҳмия ба Русия овардани муҳоҷиронро баррасӣ карда буд. Вектор техникаи махсус бо эътимод бисозед. Мо техникаеро пешниҳод мекунем, ки ҳеҷ гоҳ шуморо ноумед намекунад. худи ҳозир занг занед. Моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ намоед.